ассалому алайкум бинандагони азизу арҷуманди телевизиони Семои шаҳри Панҷакент. Чун ҳамешагӣ барномаи тиловатии пайғом манзури шумост. барои таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ дар фасли зимистон сардхонаҳо нақши калон доранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти сардхонаҳои ҷамъияти матлуботи шаҳр ва соҳибкор Фарҳод Илёсов шинос гардида барои зиёд намудани захираи маҳсулот ва арзон намудани нархҳо масъулинро вазифадор кард. таъмини бештари бозори дохилӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ, нигоҳдории меваю сабзавот дар сардхонаҳо ба хотири таъсиргузорӣ ба нархи бозор аз масъалаҳое буд, ки пешвои Муаззами миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми боздид аз вилояти Суғд таъкид намуданд. ҳоло дар шаҳри Панҷакент 6 сардхона бо ғунҷоиши 1650 тонна маҳсулот мавҷуд буда. дар онҳо меваю сабзавот ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ нигоҳдорӣ мешавад. зимни боздид раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз сардхонаи соҳибкор Фарҳод Илёсов гуфта шуд, ки инҷо ҳоло 20 тонна картошкаи тухмӣ, 140 тонна сабзӣ ва 20 тонна себ нигоҳдорӣ мешавад. ҳарорат дар сардхона тибқи меъёр таъмин буда, маҳсулот дар вақти зарурӣ ба бозор бароварда мешавад. ба масъулини раёсати кишоварзӣ ва кумитаи идораи заминии шаҳр дастур дода шуд, ки ба соҳибкор барои роҳандозии киштии картошка қитъаи замин ҷудо намоянд. дар ин боздид раиси шаҳр ҳамчунин аз сардхонаи ҷамъияти матлуботи шаҳр дидан намуд. дар ин ҷо ҳоло 60 тонна пиёз нигоҳдорӣ мешавад. ба роҳбарияти ҷамъияти матлуботи шаҳр дастур дода шуд, ки барои истифодаи босамари бинои собиқ идораи раёсати ҷамъият, ки масоҳати васеъ дорад, тадбирҳои амалӣ андешида шавад. гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусайн Солиҳов. дар ҷараёни шиносоӣ бо фаъолияти корҳои таъмиру таҷҳизонидани пойгоҳи обкашии Қавола ва бунёди коргоҳи пойафзолдӯзӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи масъулинро ба иҷрои корҳои босифат ва ташкили ҷойҳои нави корӣ ҷалб кард. дар доираи нақшаи омодагиҳо ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру деҳоти Панҷакент корҳои созандагии ободонӣ вусъат меёбад. ҳоло дар хиёбони рӯдакии шаҳр бунёди нахустин коргоҳи истеҳсоли пойафзол идома дорад. дар паҳлӯи он биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо марказҳои тиҷорату хизматрасонӣ қомат рост карданд ва баъди анҷоми корҳои ороишӣ мавриди истифода қарор мегиранд. дар пойгоҳи обкашии Қавола низ корҳои омодагӣ барои ба истифода додани хатти об дар ҷараён аст. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ зимни боздид аз рафти корҳои сохтмонӣ дар хатти оби дар пойгоҳи обкашии Қавола ба роҳбарияти корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсия ва дигар масъулон дастур дод, ки ҳарчи зудтар корҳои таъмириро дар ин мавзеъ ба анҷом расонанд ва камбудиҳои ҷойдоштаро низ сари вақт ислоҳ намоянд. ҳамчунин зимни боздид раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз сохтмони коргоҳи пойафзол дар шаҳри Панҷакент қайд намуд, ки бояд барои сохтмони ин бино масолиҳи сохтмонии сифаташон баланд истифода шуда намои берунии бино низ ба талаботи замон ҷавобгӯ бошад. иттилоъ дода шуд, ки бо ба фаъолият шурӯъ намудани коргоҳи истеҳсоли пойафзол 15 нафар сокинони шаҳри Панҷакент бо ҷойи кор таъмин карда мешаванд. раиси шаҳри Панҷакент барои тезонидани корҳои таъмирӣ дар ин бино дастур дод. гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусайн Солиҳов. барномаро идома медиҳем. ба муносибати 29-мин солгарди таъсисёбии ҳизби халқии демократияи Тоҷикистон дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент ҷамъомади бошукӯҳи идона баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. дар толори калони кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент ба муносибати 29-мин солгарди таъсисёбии ҳизби халқии демократияи Тоҷикистон маҷлиси бошукӯҳи идона баргузор гардид. ин ҷаласаи идонаро раиси кумиҷроияи ҳизби халқии демократияи Тоҷикистон عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده آغاز بخشیده نخست با اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت
президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон арзи сипос кард ва изҳор дошт ки воқеан ҳам давоми 29 соли сипарӣ гардида ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар рушди бомароми ҷомеа татбиқи ҳадафҳои стратегии кишвар ва барномаҳое ки аз тарафи сарвари кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба нақша гирифта шуда буд саҳми арзандаи хешро гузошт ва имрӯз ҳизби халқии демократии тоҷикистон яке аз ташкилотҳои сиёсии муқтадири кишвар ба шумор меравад. Мурод Шукрзода иштирокчони ин ҷаласаи бошукӯҳи идона ва мардуми Панҷакенти бостониро ба ифтихори ин санаи таърихӣ самимона табрику муборакбод намуд. Дар маҷлиси идона муовини якуми раиси шаҳри Панҷакен Муҳаммад Содир Сафарзода иштирокчони ин ҷамъомадро аз номи раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ба ифтихори 29-мин солгарди таъсисёбии ҳизби халқии демократии тоҷикистон табрику муборакбод намуд ва бори дигар таъкид кард ки воқеан мардуми шарифи Панҷакенти Бостон пайравони пешвои миллат ва ин ҳизби созанда мебошанд. Дар ҷаласаи тантанавӣ роҳбари пойгоҳи бостоншиносии Панҷакен Сарасп Норинисо Худоёрова аъзои ташкилоти ҷамъиятии созандагони ватан аз осорхонаи ҷумҳуриявии таъриху кишваршиносӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ Умар Ҷалолов котиби ташкилоти ибтидоии литсеи касби техникии шаҳри Панҷакен Мижгона Яҳьёева муовини раиси кумитаи ибтидоии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар корхонаи муштараки Зарафшон Шералӣ Юсуфов ба сухан баромада андешаву мулоҳизоти хешро дар бораи нақши ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар рушди бомароми кишвари азизамон арзёбӣ карданд ва ҳамзамон иштирокчони ин ҷамъомадро ба ифтихори ин санаи таърихӣ шодбош гуфтанд. дар хотимаи ҷаласаи идона аз тарафи кумиҷрояи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба фаъолони ҳизб сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри Панҷакен зимни мулоқоти намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ соҳаҳои маориф тандурустӣ масъалаҳои муҳими рӯз аз ҷумла пешгирии хушунат дар оила худкушӣ шомилшавии шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ бемориҳои хавфноки гузаранда ва дигар мавзӯъҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. солҳои охир дар ҷомеаи мо масъалаҳои хушунат дар оила ҷудошавии оилаҳои ҷавон шомилшавии шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремизм терроризм рӯй овардан ба фарҳанги бегона коса шудани одобу ахлоқ ва дигар зуҳуроти номатлуб ташвишовар шудааст. вобаста ба тарғибу баррасии масъалаҳои дар болозикшуда дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 3 мулоқоти судманд баргузор шуд. шодӣ ва рӯзи моҳ мудири шӯъбаи кор бо занон ва олии назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дар бораи ҷудошавии оилаҳо сухан намуд. чорабинои шӯъбаи кор бо занон ва оила ҳама вақт мо дар вохӯрӣ бо хонандагон донишҷӯён аҳолии маҳаллаҳо ҷамоатҳо қарор дорем. ба ҳамагон маълум аст ки ҳама сола аз 24 ноябр то 10 декабр 16 рӯзи мубориза алайҳи хушунат ва зӯроварӣ дар тамоми дунё қайд карда мешавад. оиди ин маърака ҳама мактабҳо донишгоҳҳо донишкадаҳо чорабиниҳо оиди ҳамин мубориза алайҳи 16 рӯзи хушунат рафта истодааст. шикоят аз ҳамин масъала ҳаст ки мисол арӯсҳои хонадон аз доманашон шикоят мекунанд. сухани гандактиам шахсияти ҳамон шахс ба расидан лафзи беҷо карда инам аллакай зӯроварӣ аст. дар хонадон бояд ки ҳеҷ касро фишор набиёрад.
декани факултаи риёзии педагогии коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент Шейхимов Толибҷон, мушовири шӯъбаи маориф, раиси комиссияи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак Мирзоева Парвина ба иштирокчиёни мулоқот иҷрои ҳатмии талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро шарҳу изоҳ доданд. Зиндагӣ ниҳоят сахт аст. Зиндагӣ ниҳоят пасту баландӣ дорад. Дар ин ҷаҳоне ки ду рӯз аст, имрӯз мебиёед, пагон меравед. Мо инсонҳоро аз батни модар то рӯзи дафнашон машаққату азоб офаридем. Агар инсон роҳат мекард, дар шиками модар ин хел намеистод. барои ҳамин барои зиндагия хушрӯ, барои зиндагия хушбахт гузаронидан ҷидду ҷаҳд кардан дар кор. Як шоир мегӯяд ки падарро нафс дону ақл модар. бинед, падарро нафс дону ақл модар, маранҷон ин ду касро эй бародар. Амирқузода Ҷовид, директори маркази пешгирии вируси норасоии масъулияти одам дар шаҳри Панҷакент ба хонандагон дар бораи оқубатҳои вазнин ва фоҷиабори бемории вируси норасоии масъулияти одам маълумот дод. Барои иштирокчиёни ин мулоқот филми кӯтоҳ дар бораи зӯроварӣ дар оила намоиш дода шуд. Сипас омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 15 Дилором Исмоилова фикру ақидаҳояшро оиди филм мухтасар баён намуд. Равоншиноси муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 3 Гулбаҳор Худойбердиева мулоқотро ҳусни анҷом бахшида ба меҳмонон барои иштирок арзи сипос намуд ва зимни суханронӣ қайд намуд ки мо бояд омӯзгорон таълиму тарбияро хуб ба роҳ монда, ҷавононро дар оянда барои оиладор шудан ҳамаҷониба омода намоем, зеро оилаи солим ҷомеаи солим гуфтанд. Гузориши Дилшода Ҳалимова Шоҳҳусайн Солиҳов аз муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 3 барои пайғом. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки шумо барномаи иттилоотии пайғомро тамошо мекунед. роҳбарияти шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент тасмим гирифтааст ки соли равон маъракаи обуна ба матбуоти давриро бо натиҷаҳои хуб ҷамъбаст намояд. имрӯзҳо маъракаи муҳими сиёсии обуна ба матбуоти даврӣ бо муваффақият идома дорад. бо ин мақсад роҳбарияти шӯъбаи маориф ва муассисаҳои таълимии шаҳру деҳотамон тасмим гирифтанд ки ба рӯзномаву маҷаллаҳо сари вақт обуна шаванд. гурӯҳи эҷодии мо ба маркази алоқаи почтии шаҳр бо масъулини соҳаи маориф ва намояндагони муассисаҳои таълимӣ вобаста ба маъракаи обуна ҳамсӯҳбат шудем. ҳамсӯҳбати мо нозири ҷамоати деҳоти Амондара Муҳаммадиев Абдувакил. имрӯзҳо бо супориши мудири маорифи шаҳри Панҷакент муҳтарам Қосимов рафти обуна дар тамоми муассисаҳои ҷамоати деҳоти ёрӣ ва дигар муассисаҳои мактабҳои маориф рафти обуна хеле хуб рафта истодааст. мо омӯзгорон имрӯз маҷалла ва газетаҳои давлатиро эълон намудем ва ба рӯзҳои наздик кӯшиш мекунем ки аз нақшаи обунаи мактабамон бароем. матбуоти даврӣ имрӯзҳо тавонистааст фазои иттилоотии кишварро пурра фаро гирифта, аз навгониҳо мардумро огоҳ месозад. маъракаи обуна идома дорад. мо боварӣ дорем ки дигар корхонаву ташкилотҳо низ нақшаи обунаро дар муҳлатҳои пешбинишуда иҷро хоҳанд кард. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Хайём Ҷураев. аз шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент хабар доданд ки санаи 6 декабри соли 2023 яке аз табибони шинохтаи кишвар Ҳабибулло Саидов дар синни 78 солагӣ аз олам даргузашт. бинобар ин шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент ба аҳли хонавода, фарзандону пайвандони шодравон Ҳабибулло Саидов ҳамдардии амиқ баён мекунанд. бинандагони гиромӣ, ин буданд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин дам шӯъбаи иттилоотӣ телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон гардониданд. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.